раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии тоҷикистон ва роҳбари сенати парлумони қазоқистон зикр намуданд ки дар афғонистон бояд ҳукумати фарогир таъсис ёбад. дар қазоқистон музокироти васеъи ҳайатҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии тоҷикистон ва сенати парлумони он кишвар доир гардид. котиботи маҷлиси миллӣ хабар медиҳад ки рустами эмомалӣ нахуст ба роҳбари сенати парлумони қазоқистон маъулен ашимбоев барои даъват кардани ӯ изҳори сипос намуд. ба иттилои манбаъ дар рафти мулоқот вазъи имрӯзаи робитаҳои байни парлумонӣ ва рӯнамоии рушди муносибатҳои ҳамкорӣ бо сенати парлумони қазоқистон муҳокима карда шуд. гуфта мешавад зимни мулоқот вазъияти мураккабу хатарзод дар ҷумҳурии исломии афғонистон мавриди муҳокимаи ҷонибҳо қарор дода зикр карда шуд ки он на танҳо мушкили мардуми афғон балки тамоми минтақа ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки барои ҳалли ҳамаҷонибаи мушкилоти афғонистон қабл аз ҳама таъсис додани ҳукумати фарогир шарти зарурӣ ба ҳисоб меравад. дар робита ба вазъи мураккаби кишварҳои ҳамсояи афғонистон зарурати таҳкими ҳамкории ҳарбию техникӣ ҳамчун яке аз масъалаи умда ва афзалиятнок шуморида шуд. манбаъ меафзояд дар фарҷоми мулоқот ҳайатҳои ду кишвар ба имзорасонии созишнома оид ба ҳамкорӣ байни маҷлиси миллии маҷлиси олии тоҷикистон ва сенатаи парлумони қазоқистон баргузор гардид. рустами эмомалӣ роҳбари сенатаи қазоқистон маъулен ашимбаевро ба тоҷикистон даъват намуда ва таклифи ҷониби тоҷикистон пазируфта шудааст.